ассалому алайкум тон азиз. ҳозир ман дар ҷустуҷӯи кор ҳастам, чун ҳар рӯза гапи хоҳарам ба шумо гуфтам ки хоҳарам ба ман гуфт ки ту гуфт хеле кора кади ҷиянам қатӣ ҷиянам меравад тренис мекунад. ту алафтам аз бичара хоҳарам мара гуфт ки ман ба ҳамаи хоҳарам ман гуфт ки хоҳар як падару модар як падари модар мо мебошем. падари ман як зан дошт, модарам як, ҳардушон як бор зан як бор шавар карда буданд. падари ман пеш аз модарам касе гирифтагӣ набуд. модарам якум шавҳар буд, якум охир шавҳар гуфтем точку. қариб 6 сол зиндагӣ кардам бо ҳам. 64 сол 65 сол бо ҳам зиндагӣ кардам. бале мо як падар хоҳарам тарафам гуфт ки ба ҳама хештавор мегӯм ки тра ягон сим ёрдам накунанд. ба гуфтам ки охи израилиё бойкот эълон карданд ба зидди мусалмонон. шумо ба зидди ман бойкот эълон мекунед? эълон кунед охи. бугӯ ба хештавор ки мара сум ёрдам накунанд. ман ҳамон фирӯзае мебошам ки соли 93 мара таҷовуз кардам. ман аз худованд талаб кардам ки мара як ҷое бара ки аз ин одамо дур шавам, илми худам давом диҳам. ман фирӯза ҳастам, ман дигар намешавам. худованд мегӯяд дар ояти қуръон ки касе агар худованд хоҳад амро дигар мекунад, нахоҳад дигар намешавам. ман ки худованд хостам дигар шудам, наҷот ёфтам аз соли 93 аз ҳамон одамо чуна киштану дор кашидан чӣ. ман гишна мемонам, ташна мемонам, дар кӯча мондагӣ нестем. иншоалло ки дар кӯча намемонам. аз худованд бовар дорам, аз анами тамошобинон бовар дорам ки мара дастгирӣ мекунанд. тамошобинон аки гап мара гуфт ҳеҷ дар замин намонем, дастгирӣ кунед мара. ман аз аллоҳ таоло умед дорам, бовар дорам бо аз шумо тамошобинон пешикои ман ки мара дастгирӣ мекунед. ман он зане нестем ки ба як чӣ мегӯянд гуфти одамо барам дору бухӯрам, раги дастам бубурам. астағфируллоҳ. худкушӣ дар ислом ҳаром аст. дар ҳадиси пайғамбар омадаги ки инсон чӣ гунае ки мемурад ку ҳамон гуна дар қиёмат мехезад. ҳамине инсон вақте ки мисол ки дар рӯи ҷойгоҳ аз дунё гузашт ва ба хоси аллоҳ таоло ҳам дунё мехезад. инсоне ки хиша дор кашида мурд, дор кашида дар қиёмат мехезад. одаме ки хиша ракша брида дар дунё мехезад. аллоҳ дод аллоҳ сӯхта мехезад. касе ки чӣ гунае ки аз дунё гузашт ҳамон гуна дар қиёмат мехезад пеши худованд. барои ман ба сари ман чӣ воқеаҳое наомад. ман ҳеҷ гоҳ чӣ омада калан шайтон чанд бор омад ки хита бира бикаш хита дор бикаш исуски. ман гуфтам ки шайтон дур бира ман кори бисёр дорам ки гуфти ва як гапи шӯхие ку моли вақти доркашӣ аввал ҳарома дар ислом ки несте. вақти мурдан оли худованд хуш мекунад ки ҷонаб гире. димиш семиш ки ман кори бисёр дорам ки вақти гапи шайтона гуфта ки қайти суҳбат кардан гап заданам ҳеҷ ҷо надоштам, надорам ва нахоҳам дошт. барои мин яъне ки хоҳари ман хеле мисли яҳудиё бойкот эълон мекунам. ба ҳамин хештаворон мегӯям ки ба ту ёрдам накунад, ягон тин ёрдам накунад. тра ёрдам кардам мега тай худ рафтӣ. мара ёрдам чӣ хеле кардам ки худ рафтам. ҳамин суми хонаро хай медодан, хӯрокаро чиро медодан. ҳамиро таъна мекунед шумо. ман ягон либоси қимат харида пушта гаштам, ягон мошини қатира гаштам, ягон хонаи қимати 30,000 шиштагиам. дар як хонаи 15,000 шиштагии мозӣ кофтестам ки ам хеле хона арзон биёвум ки исроф нашава. дар назди худованд исроф кору бародаи шайтон гуфтага давоят қуръон исроф накунед. неки наёфтестам охи дуо кунед шумо ҳамватанон ки ягон хонаи арзон биёвем. агар не хона қимат як хонагара 30-35,000 гуфтестиян. аи маласемейка ки мо мешинем ними обшиди меган чӣ меган мода маласемейка мегани хадара комната 5 комната да як чек секси ино то 15,000 бо комиссияш қати бош меган ҳаш қати залогш қати. ина хеле ҳамри ба шумо гуфтам ки бара бойкот эълон мекунам. хоҳарам бойкотш эълон кардагие бо ёрдам намекунем та ту ай худ рафтӣ. барои сухани ҳаққе ки гуфтам ҷияна ки ба сари очат ба сари тағоиту ба сари хоҳарта даст набардо. инами кор қати барам та кардам. муттаҳам кардем ки ту ихе гапа гуфтӣ. намегуфтӣ бояд мега ҷиян та ягон чӣ намегуфтӣ кор дорам мешуд. хайна ака ҳамдигаратонро бизанем кишем баъд бия хабар ки очиша тела кард ғалати мурд, тоғоиша тела кард ғалати мурд, холаша хоҳарша бихрен ҳамдигаратон гуфтем кампион мусофида кордортон намеша. ман пешон гузаштам барои дар назди худованд дар қиёмат ҷавобгар ҳастам ки мега ки мункара диде касе аз шумо ба даст ба чашмшон ба даст ба забон ё ки ба амал бояд ки бояд дигар кунӣ. ам хеле ҳаматон азиз лайк модан подписаться фаромӯш накунед. ба салом. миадом шумо.